ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар як тамоми шумост. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 4 сотиқ заминай, хона дуошонага, 7 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянӣ мебошад. Документош 100% аст. кухни, баняш дар дохили хона аст. ремонти хона замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. хонара сурохшуна фурӯхта мешавад. нархаш 315 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим. дукомнатаа квартира дар 4 ошона қарор дорад. доми даошонага, 50 метри квадратӣ, новостройка аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. ремонти хона 100%. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 285 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед бародар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. дукомнатаа квартира дар 3 ошона қарор дорад. 84 метри квадратӣ, новостройка аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. ремонти хона замонавӣ. ремонтош 100%. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 525 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. якомнатаа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 35 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. 60%. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. хонара сурохшуна фурӯхта мешавад. дар наздикии хона мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. нархаш 160 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон. якомнатаа квартира дар 1 ошона қарор дорад. 29 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш
пастаяне мебошад. Документош 100% аст. ремонти хона 100%. хонара сурох нафурухта мешавад. дар наздики хона мактаби 13. нархаш 166,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. духонага ё сехонага квартира бошад, болоиш сум дода мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, райони гулистон. 4 комната квартира, 5 комната калагиан дар 4 бошона қарор дорад. 100 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хонаҳоро нав ремонт кардагиан, беҳтарин ремонтош 100%. хонара сурошна фурӯхта мешавад. дар наздики банки Эсхата, кӯчаи Гагарин. нархаш 765,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиаи соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. видеоро поделитса кунед. беҳтарин комментария фаромӯш накунед бародаро. чихе ки ҳамин дастгириётон кам шудагиай. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо ҳамқатар видеоҳоро зуд баровардан мегирем. агуҷое ки шумо гуфтед, шумо дар комментария нависед фикрҳои худтона. мо иншоалло фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо лайку поделитсара фаромӯш накунед бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.